Вагон 2010, мана CRD 126. Портер самосвал. Аз он шумо ми? 110 ҳазор гуфтасид ми? 110 ҳазор гуфтам, боз савдо мешавад. Пробег 115 ҳазор, прибор кондиционер, обогрев сиденья, обогрев боковинка аст, скорость механик, намудои салон, спальникаш ҳаст. Потолоко тоза, гарини зур, мана. Электропакет, центр замок, переключатели боковинка ҳаст. Хай ин ва балоно тоза зур. Мана намудои рам. Хушрӯ ранг кардагӣ. Хушрӯ ранг кардагӣ. Ҳамаша борбардориҳош хеле ки гуфтем. 1 тон. 1000 килограмм. Баъзан бо бародаро гуфтанд ки амо портерҳои самосвалам гиред. Мана самосвалам шудааст. Арои дархостҳо гумбараст карда видео гирифтасем.